ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. нафароне ки бори аввалин дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монед дӯстон, дар номерҳои поён буда анамиҷо номер мебурад дӯстон, муроҷиат намоед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонед дӯстон. дачаи фурӯши доред, мағозаи хона ё ки ягон дом, ҳатман кӯмак мерасонед дӯстон. айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар ноҳияи Сино, Гипрозем, кӯчаи Навбаҳор 2. хонаи фурӯши ана ҳамин якум, дуюм, сеюм тиреза ана ҳамин се тиреза хонаи фурӯшӣ мешавад. бинои 6 ошёна, қатъи соколниш анаи соколни 7 ошёна мешавад. ҳозир якум ошёнаро мисол мекунем дӯстон. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. ин тирезаи соколни подвал аст. хона дар якум ошёна, ду дар хона 64 квадрат, ремонт надорад, пада бояд то охира тамошо кунем дӯстон. аз ин бар бошад мактаби 31, маршруткаи 58 конечный, сари роҳ надӯстон бино медароем аз дарун ҳоли навори хонара маълумота нишон диҳем дӯстон. хуб дӯстони азиз, ана ба якум ошона баромадем. якум ошона ана ҳамин аст. так ҳаст дӯстон, подвал соколни мешавад. якум ошона дар ҳисоби ана ҳамин хонаи фурӯшӣ мешавад. ростаки медорем дӯстон. хонаҳо падъабой полиси, ду дар хона, бинои 6 ошона, хона дар якум ошона, ду дар хона 64 квадрат. ростаки мерем, полни падъабой тайёр кардагиам хонаҳо, ду дар задагӣ, ростаки зал мешавад дӯстон, як зали калон. свет пӯетош ҳамаш зарандагия дӯстони азиз. фақат абой мезанем, тамом багетош ҳам задагӣ ҳамаш. хоб дар ин хона ҳаст, дар ин зал тӯрияи нава. дуюмги хона ана ҳамин аст дӯстон. хонаи спальни ҳам калонак аст. хонарам светош, багето ҳамаш тоза кардагӣ мебагем. дар надорад ҳамин хона. хоб сеюмаш дӯстон, аз ин тараф сеюмаш ҷои кухня дӯстон. чунон ки мебинед як ҷои тапчан кардагиан, такаш ранги подвал ҷо ягон банка манкамонӣ. масалан кухни калони бад аст. нигоҳ калон аст. нам кадоми да намефурӯяра, пони меканам, сеюм худаш меканам, мақсади мегирад, плашадки калон мешавад. кадоми да агар мефурам, мақсади места барои тапчан, такш банкамонӣ. хоб иҷарам багетош дадагиай системаи об ҳамашона гузарондагиа дӯстон. шпаклёвка гузаштагӣ тайёр аст. дари кухнирам задагиам дарош ҳаст. хоб аз ин тараф мебинем дӯстон, якум ҳоҷатхона аст. болашам профил задагӣ, мақсад маҳкам шуд ки тамом ҳоҷатхона. дуюм дар ҷои ҳамон хона, иш болаш маҳкам, холи ҷои термикс, ҳамаш обу буровардагӣ. хоб тамом дӯстон, ду дар хона, кухни ва аловида вана ва ҳоҷатхона. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, Гипрозем, кӯчаи Навбаҳор 2, бинои 6 ошона, хона дар якум ошона қарор дорад, ду дар хона 64 квадрат. маршруткаи 58 конечный аст дӯстон. анамҷо маршрутка 58 рӯ парои анамин бино поёнтарак. тиреза аз тарафи сари роҳ ҳам тиреза дорад дӯстон. ду тиреза. мактаби 31 аст дӯстон. 64 квадрат. нархи ин хона дӯстон 750 000 сомон. боз муомила дорад. алиши вариант ягон хона аз тарафҳои ҳамин Гипрозем, ягон хонаи заминӣ бошад дӯстон. алишиам мешавад предлагат кунем. номерҳо барои тамос 918 76 0005.
як номер дигар 918 99 33 00. ана ҳамин дуюмги номер дӯстон ватсап дорад. дар ватсап нафароне ки аз тоҷикистон берун ҳастанд дар ватсап муроҷиат кунед, ватсапда ответ медиҳам. хуб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк меодем, дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навбари оянда.